Ассалому алейкум ба ҳама мардуми ғариб, ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама акҳо, апо, хоҳаро, додаро. Дар аэропорт Дамадед ва қарор дорем. Ростӣ хостем хушхабар расонем, то ки чӣ хеле ки пеш Москва душанбе қиматтар буд ва шумоам дар комментариям менависте. Наконец дар вақташ омад, билетам арзон шид. Мо ҳам мегуфтем ки мақсад иншаллоҳ мешава. Билето ҳамхе гап буд ки баъди 27 ва ҳамин кор шид ки ҳам рейсо зиёд шид, ҳам билето арзон шид. Чӣ хеле ки ай Москва душанбе аэропорти Дамадед ва самолёти Somon Air парвоз мекунад ҳаррӯза чартериш. Чӣ хеле ки пеш буд қиматтар буд, ози арзонтар шидагия ки 18-20 ҳазор фурӯхтести ҳам билетча авиакассияи 88. Аэропорти Внуково ки самолёти ЮТР буд. Ростӣ у дафъа пешаи видео як видео партофтем, у видеоро партофтем ки билетош дар фурӯш биромад. Дига вобшим нахостем ду видео сразу партоем, барои ки як бора партои диему шуқа просмотр намегира. Вобшим вақти нав биромад 12,000, 13,000, 14,000, 15,000 числои наздикш пир шидан ки гирифт тара қиматтар шид. 15-16,000 фурӯхтести ҳанози авиакассаҳо ва айжукостиам биромадаги ай ки авиакассаҳо ай 12 боло меган. Ай 12,000 боло чи авиакассае ки буд пирсидем, ай 12,000 боло меган. ва мақсад ки программа даст 11,136 рубл метоне бигире, бехатоги бигире, метоне ки парвоз куне. Бисёр одамо гирифтагиан, бе ягон проблема рафтагиан. Мо барои чи авиакассаҳо мегирем, ҳолатое мешава ки рейс атминин мешава, ҳолатое мешава ки мақсад вақте ки шумо программа мегирен ягон ҳарф хато добавид мекунен, ай регистратсия мегардонам, билет месӯза, авиакасса ин чиза исправит карда метона. ин хушхабар отдельно бо хушхабари дига ки чӣ хеле ки дар дига видеоум комментариумда менависте ки дар бораи Москва Кулоб, Москва Хуҷанд гап намезанӣ. Ростӣ рейс набуд, фақат Москва душанбе парвоз мекард ва рейсои Москва Хуҷанд, Москва Кулобам билетоша дар фурӯш мондагианд, яъне ки рейсша мондан, Уралский компания парвоз мекунад. ва вобшим гапа зиёд намекунем. Дар комментариям номрома мемонам, кадоме ки дар раҳи дур боша, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки билетошона бигирем. ва ягон савол, духтурскорӣ дар аэропорт Дамадед ва 3000 рубл аст. 3 соат пешаи регистратсия биёем, успед мекунем. Астали ягон савол, ягон чи нофаҳмоӣ боша, метоне ки занг зане пирси. Агар ҷавоб надодем, шуморам бояд фаҳме ки мақсад шояд ба WhatsApp занем, ки шояд прямой некем, ҳатман шумода ҷавоб метиҳем. дастгирии шумо пешравии моай, подписатсия, лайкамоне беҳтарин мешавад. Бисмиллахи рахмони раҳим. Алҳамдулиллаҳи раббил аламин ва салату ва салому ала расули ва асҳоби аҷмаин. Аммо баъд, ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. Ина ки Абдулло Мусоф саломат омадем. Короче гузаштем аэропорта бе ягон камуди бе ягон чиз гузаштем. Алҳамдулиллаҳ омадем. Ина та самолёт шидагием. Ба сӯи хона иншаллоҳ ҳаракат дорем. На бародаро ҳаминҷо одамо омада пиширеста. Иншаллоҳ ки ягон минут пас мумкин ки парвоз аёд. Рағмати калом барои